родной мегем. Ҳама гарини бра Тоҷикистон баъди соати 10 бега я бор просто бро душанбера тамошо ки ҳама гарини боши. Любой намудаш, любой хепушидагӣ, сару личи, куни личи, любой хешидаги ямуҷа. Кубра ягон таша бара тоза ки, кубра ягон таша ай дасташ биги я шапалоқш бизано, ки ҳами кора наки, ай ҳами кори ҷазират даст бикаш, ма тада ёрдам ина хона, ина пил, ина ягон чи дига ё ки ина ҷои кор бара корта ё ки ҳаёта соз бар бугу ки ягонта кори мусулмонӣ ё ки кори нек ба хайр кику не наоборот мераи мошин кати меисти меги чӯ кади меги намераем ё ки чанд сом меисти меги гарениё бисёриётона савол чӣ ба дига миллатҳо ҳаракат мекунанд ки духтарошона инамидари шарманда када ё ки корои ҳаромшона сиёмка када интернет напартонанд. Барои чӣ? Барое ки ва ё нангу номус доранд ва ё я намуди изом мекашанд ки штоби дар бораи миллати онҳо я миллати дига прикол кунанд ё ки бигӯянд ки ина духтарои шумо фалон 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 кадаистанд. Агар не ҳаромиёшонанд ва ё ҳам бисёрай просто маҳкам мекунанд ранги мову шумо инамидаи реклама кардан хеле сар наметиҳанд дар интернет. Барое ки нангу номус доранд. Я бори дига гуфтаистам. Шумо то ҳамин дараҷара маъне ва мазмуни гапҳои маро намефаҳмед ки што вақте ки ман мегӯям вақте нафаҳмиди павтормон тамошо ки я бори дига ва менависи ки тида одамо кор надоранд бо я бори дига павтор мемонанд тра. Ман просто так намегӯм и гапа. Шумо чизе ки ай ман фаҳмиден шумо дар чӣ хеле ки маъқулай чӣ хеле ки выгоднай анамухе дахтон мегирен, анамухе мазмунша мефаҳмем. Бародаро ман чӣ гуфтам? Ман тарафи ҳамун духтарака гирифтам. Ма як бор не ду бор се бор дар ҳамон видео як бор павтор ки тамошо ки чӣ гуфтам? Ман гуфтам ки касе ки ҳамун духтарак дар дасташ қуръонай сару лич либосои европейски катияй гуфтам. Ҳамухе гуфтам павтормон тамошо ки ғайр аз и дар вай видео ман дар бораи зино гап задам, дар бораи крест гап задам, дар бораи фалон дига чизоам гап задам. Не ки шумо фақат ҳамун сару личижда ё либосои